салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародароне ки хундаи старикс мепурсем, марҳамат як дӯфтагим састани хуб бо нархи арзон. соли 12000 сӯзишвориш дизел, кузов универсале, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошин бародаро састани 100%. бародар дастарош расом дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Мастчӯҳӣ нав. нарша бародаро 32000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. мошин бародаро нахадо ҳамаш 100% кор мекунад, танҳо техасмотораш бошидагай. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат дар рақами рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паррактара асбоби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро Toyota Caldina ҳастед. солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсале, объем D, коробкаш автомат, ҳолати хуб. мошин нахадо бародаро мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 25 мега, харидори анин бошад бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти паррактара асбоби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро газели фурӯш ҳастай. солиш 2002, коробкаш механик, 6 баллони нав, якта запаска дорад. мошин 100% ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. наша 22000 сомон мега, харидори анин бошад бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экрана занг занед. рақами расиашда ватсап дорад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. бародари азиз, чӣ хеле мошине ки дар кор бошад дар комментария нависед ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Opel Vectra A, солиш 92, сӯзишвориш газ бензин, кузов хэтчбек, объем 1.8, коробкаш механик. мошин бародаро ҳолаташ мега хубай, гази бензиниш кор мекунад, мотор, коробка ходовой, ҳуҷҷатош 100%. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмон Ҷомӣ, нарша 19000 сомон мега. ягон мошин хар бошад, биё мега ай пеш бидам, бо савдо мекунем. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро асбоби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро Opel Zafira, солиш 2002, сӯзишвориш газ бензин, кузов кроссовер, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро шаҳр дагаштагӣ, такси задагӣ нестай, мотор, коробка ходовой соз, 4 баллони 70%. ходовоиш навай, аккумуляторашам навай бародаро, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия, стеклоподъёмник бародаро, мотор, коробка ҳамаш 100%.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 49500 мега бо арзон мешидай. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед. мошини дигари мо бародаро Opel Astra H соли 2010 сӯзишвориш бензин кузов хэтчбек объем 1.6 коробкаш механик ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия мотор коробка ходовой 100% задаги писадаги надора кондитсионери 100% кор мекунад режим спорт дорад бародаро мошин нахаду фақат мешини ҳай мекунӣ қарор дорад дар Панҷакент нарша 79000 сомон мега харидори ане бошад бо муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳоихи мошин хона замин квартира барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарони каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.